ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд, дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. Касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. Марҳамат, ягон кас фирмаи худро реклама карданӣ бошанд, ба ҳамин номерро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ 140 сомони тоҷикӣ мебошад. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро ҳатман нависед. чанд қадаре ки аз тарафи шумо дастгирӣ зиёд шавад, видео ҳамон қадар тез пешкашатон мегардад. бародаро, инак мегузарем ба видеои имрӯза. якум мошин Opel Vectra соли барори 6990, коробка механик, ҳама ҷош 100% мошина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Котелники. нархи ин мошин 40000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 5600 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои бедашноми худро нависед. бародаро, дуюм мошин ВАЗ 2107 соли барори 2003, бензини холӣ, нав айкраска бировардагиай, хадавои губкават кардагиай, салонаш полни кожаи зард задагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи ин мошин 8000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 57000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм мошин Hyundai Sonata соли барори 6994, объем мотори 1.8, коробка механик, бензин, газ, ҳар чори дарош электропакетай, 4 баллони нав дора. бародаро, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархи ин мошин 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 107000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзодаи деҳаи 10 Истиқлолият. 4 дар хона ва 8 сотих замин иборат аст. ремонти хона бародаро, чӣ хеле ки шумо дида истодаин, ремонт надора. бародаро, ҳуҷҷатош 100%, бо об свет доимӣ таъминай. бародаро, нархаш 75000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 535000 рубли русӣ мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, панҷум Daewoo Lacetti соли барори 2007, объем мотори 1.6, коробка механик, бензин, газ, 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 32000 сомони тоҷикӣ мебошад.
бо рубли ҳозира гардонем 228 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. кредитам гирифташ мешавад бародаро. шашум, Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2006, объем мотор 1.3, коробка механик, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 52 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 371 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳафтум, Chevrolet Lacetti соли бароришаш 2006, объем мотор 1.6, коробка механик, бензин, газ. ҳуҷҷатҳош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дар суратҳош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтеппа. нархи ин мошин 42 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 300 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум, Daewoo Musto соли бароришаш 2002, объем мотор 2, мотораш дизелияи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 33 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 235 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нуҳум мошин, Daewoo Tico соли бароришаш 1997, объем мотор 1.3, коробка механик, бензини холӣ. ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. нархи ин мошин 9500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 68 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. даҳум мошин, Lada Priora соли бароришаш 2008, объем мотор 1.6, коробка механик, 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 23 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 164 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
11 Opel Insigni соли бароишаш 2011 коробка автомат бензини холӣ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 90,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 642,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. دوازدهم خانه فروشی иборат аз 3 дархона, кухни, баня, ҳоҷатхона ва 6 сотиқ замин иборат аст. даруни хона ремонт дора бародаро, берунаш беремонт аст. дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. хона нархаш 175,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 1,250,000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.